Jungle. салом алайкум бародаро ҳама каса барномаи фавик шоу қисми 1 айсар сарш кадагем ва шумо дар канали тоқи тивен чӣ хеле мебинен и бародарову апое ки иштирок доранд акаи дише лола ҷонон ва акаи искандар ва лерик ҳамаи бародаро интизори призан ва приз 50 сомон касе ки брид 50 сомона мегира шарти барномаро фаҳмонамтон як бор гап зад Пла, аниқ мети? аниқ пла метием бовар кун сериёз Баъди микрофон намеги братан биё хай 50 сомонатмуд раҳплӣ кунам. Баъди камера ташо. Попши бихарам. ҷавҷои пайлони касани шоу буд 50 сомона мегиранд. Хулоса шарти бозӣ ҳамие ки касе ки овуш агар монд ай бозӣ мепара. Тайёри ака Искандар? Не, намиёзӣ. Ами касе ки монд. 1 2 3 рафтем. Ози мебинем. Акай дише шурӯъ рафтесаи, акай дише ман боварӣ дорам ки мегзара, лерик солиш 18 рай. Аниқа ки лола уе хурдеси ура кола меган. Лерик аниқра аплӣ надора, акай Искандар аниқ бе 50 сома мемона. Ҷонон ҳамара ба ханда фреб кадесай, овша майда чиқидесай. Лерик буд кад. Аниқа ки дише айбозӣ парид. Хай нахурдести? Ай касе мон мепара. Бачаҳако чӣ хеле ки медонед лерик буд кад, соли штира Искандарам тамом кад. Лола майда зесай соли ин моҳичай. бачаҳо ногуфта намона ки даври дуюмишда чизи бам мазай. наметонӣ айбозӣ лола парид метонен ки оста бихирен. Не парид ака. сдаваться кад лола парид. бачаҳако мегзарем дуюм даври фавик шоуда рафтем. Audio Jungle. бародаро мегзарем дуюм даври фавик шоуда, яъне ки бояд лимон бихӯранд. касе ки агар лимонтиш дар дастиш монду 3 нафар буд када боша мегзаранд сеюм давр. Тайёрем бародаро? 1 2 3 рафтем. ман аниқ боварӣ дорам ки ҷонон чот кияй. ина якара мошиниш бензин надора. лерик солиш 18 рай. ина қати пичоқ мучоқиш зад ва даври дига гузашт. Искандар хушрӯ. дише буд мекунам пешаи ҷонон дише буд мекунаи аниқай. баъди ино гуфта намона чизи ба маза мондагиай. ҷонон сӯз. Искандар буд кад. дише буд кад. Искандар буд кад. ҷонон айбозии мо парид. барои чӣ намепарид? оҳо ҷонон айбозии мо парид ва чӣ гуфтанем бачаҳако сеюм даври фавикшоу мондагиай чизи зурай мебинем ки ки мегзара финал мерава. рафтем. дидем чӣ хепери худиш када. Audio Jungle. бародаро чӣ хеле ки медонем акай дише омад мумкин финал мерав вақте ки ҳами сникерс намебуд гуфтанием ки худиш хаёзи мега барои чӣ айбозӣ меброява да ҷош ки медроя. ман просто гуфтам я шӯхӣ кунам. короче бародаро шӯхӣ неве натонистам дига мазам гирехтак. айтани худуд динозаврча. айтани худам динозаврча. айтани худиш лола яъне ки динозаврча медроя диромади. бародаро финалда камака ки дигаш мон 3 нафар мон. динозаврча Искандар лерик. 1 2 3 рафтем. лерик как никак солиш 18 рай. динозаврча падвадид на ки дишетера ба ҳазор орзу мондагиай. ака Искандар ира сникерс меган.
Лерик буд кард, оли финал қызиқай. Лерик ай бозӣ сир мекунем ба хеле безебхириш. Динозаврча, тира дише ба ҳазор орзу мондагия даиҷа. Ака Искандар. Гап нест, каксик, доз мебинем финалда чӣ гапай. Финал дай фақир. Искандар, ту метонӣ брат. Натонистӣ? Не? Ту метонӣ. Хурдак. Лола буд кард ва Искандар ай бозӣ парид. Бародаро, ин ягона блогере ҳастае ки ҳамин вес СНГ-ра пиёда гаштагиай. Мақсад, агар касе ки маълумот надошта боша, поёнда силкаи каналша мемонем, бидурен, тамошо кунен. Ҳазор раҳмат барои иштирок ака. Раҳмат, лайк, подписка, колокольчик. Гап нест, ҳамо финал мерем. Адушия зинда бошӣ. Audio Jungle. 1, 2, 3. бародаро чӣ хеле гуфта будем дар финал динозаврча шогирди дише ва Лерик мондагиай. ҳозир мебинем 50 сомон ай ки мешава. қаламфир тезхирак мешава. 1, 2, 3 рафтем. бародар ногуфта намона, хурданшам қинай, ҳал карданшам қиндай. аҷоиботай. 100%. отказ кадак динозаврча шогирди дише. отказ кад. Не, медонем, фикр Джош да барномаga ташкил кун. омаданшам мекунем барои чӣ хеле ки динозаврча мега хурданшам безебай ва фикри буромаданшам куне. фикри буромаданшам кине. Не ки мо да фарқ надора барномаи Фавикшова. Якум шида Лерик брид. Ина ошавата бародар аҷоибот. раҳмат барои иштирок. И буд барномаи Фавикшоу қисми 1 дар канали Тоқи ТВ. подписатсия ва лайк мекунем. гуфтанем ки барномаҳои тенҷ ай пешай девона мешава. зинда бошен. хай бародаро, и буд барномаи Фавикшоу ва раҳмат мегем ака Искандарда ки сухани моро дар замин намонда. ай худи чун ки ҷо барои мо хест омад. гуфтанем кадом иштирокчие буд дар бораш маълумот мехоҳӣ бифаҳмӣ ё ки инстаграмаш дар корай. поёни ҳамин видеода ҳастай. мо барои шумо чизои нав мекунем. ай шумо просто лайк, подписатсия. видеоро тамошо мекунӣ, бе подписатсия тамошо накун мужик. зинда бошӣ. дар амони худо. хай Audio Jungle. Audio Jungle.